дар толори донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон семинари байналмилалии илмии амалӣ таҳти унвони масъалаҳои актуалии такмили суғурта дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. дар семинари байналмилалии масъулини донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон меҳмонон аз Бонки Миллӣ аз бахши суғурта, намояндагони ширкатҳои суғуртавии дохилӣ ва намояндагони хориҷӣ дар бахши суғурта иштирок ва суханронӣ намуданд. ضمن سخنرانی مهمانان قید کردند که بخش سوغورتا یکی از سمت‌های اساسی پیشرفت دولتداری میباشد و دولت‌های ابرقدرت بخش سوغورتاوی خویش را تکمیل دادند. بخش سوغورتا میتواند سمت درآمد و کمک به مال و محصولات و دیگر اموال مردم باشد. 50 тысяч, но в принципе структура расходов она более-менее одинаковая. Это первое. соли сеюм аст ки донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ҳамчун ташкилоти базавии мамлакатҳои иштирокчиёни иттиҳоди давлатҳои мустақил вобаста ба масъалаҳои суғуртавӣ фаъолияти худро идома медиҳад ки фаъолияти асосии базаи мазкур яъне ки ташкилоти базавии мазкур дар он аст ки барои омодасозии баландбардоштани яъне ки касбияти намояндагони бозори суғурта на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон балки дар тамоми қаламрави мамлакатҳои иштирокчиёни иттиҳоди давлатҳои мустақил яъне ки муаззаф аст ва имрӯзҳо вобаста ба ҳамин 3 сол таи 3 сол фаъолияти худро хеле ҳам хуб ба роҳ монда дар ҷодаи омода намудани мутахассисони соҳаи суғурта барои бозори ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми худро гузошта истодааст. ногуфта намонад ки соли гузашта 16 нафар хатмкунандагони кафедраи андоза ва суғурта дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон бо муваффақият таҳсил намуда дорои дипломи яъне ки ихтисоси суғурта гашта имрӯз дар корхонаҳои суғуртавии ҷумҳурӣ фаъолияти кории худро идома медиҳанд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз мо вақте ки муносибатҳои суғуртавиро хуб ба роҳ мондем ҳамин гӯем ки хисороте ки онҳо ба даст меоранд онҳо рӯйпӯш карда мешаванд дар вақте ки онҳо маблағгузорӣ карданд дар ин фаъолият. бинед ки чӣ қадар барои фаъолияти соҳибкори ин судманд аст ё ки моликияти шахсиро агар мо мисол биёрем ҳар як кас масалан моликият дорад, хона дорад, мошин дорад, дигар вақте ки суғурта намудед бо ширкати бовариноки суғуртавӣ шартнома бастед яъне ки шумо боварӣ ҳосил мекунед ки дар ҳолати масалан ҳар гуна ба вуҷуд омадани ҳолатҳои техногинӣ шумо моликияти худро пурра аз даст намедиҳед. маблағ яъне ки инҷо ҷуброн карда мешавад. то 3 июни соли 2023 дар бозори суғуртаи кишвар 16 ташкилоти суғуртавӣ аз навсуғуртакунӣ фаъолият намуданд ки аз ин теъдод як ададро ташкилоти суғуртавии давлатӣ дар шакли корхонаи воҳиди давлатӣ ва 15 ададро ташкилотҳои суғуртавӣ аз навсуғуртакунии ғайридавлатӣ ташкил доданд. шумораи ташкилоти суғуртавӣ аз навсуғуртакунӣ дар муқоиса бо нимсолаи якуми соли 2022 аз сабаби барҳамхӯрии ташкилотҳои суғуртаи ғайридавлатӣ ба 2 адад кам гардид. шумораи филиалҳои ташкилоти суғуртавӣ бошад дар даври баррасишаванда 66 ададро ташкил дод ки нисбат ба нимсолаи якуми соли қаблӣ 5 адад кам мебошад. дар нимсолаи якуми соли 2023 ба 766.8 миллион сомонӣ баробар шуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 191.5 миллион сомонӣ ё 33.3% ташкил медиҳад. ҳамчунин дар семинари мазкур пешниҳод гардид ки дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон барои омода намудани мутахассисони соҳаи суғурта чораҳои зарурӣ андешида кадрҳои баландихтисосро омода созанд. ин гуна семинару нишастҳо метавонад барои боз ҳам равнақ додани самти суғуртаи дохилӣ манфиатовар бошад.